масъалаи мубориза бо коронавируси COVID-19 роҳҳои муассири табобат ва пешгирии паҳншавии он ҳамону баъзе аз кишварҳои ҷаҳонро нигарон намудааст. ҷаласаи навбатии гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе дар муассисаи давлатии боғи фарҳангии фароғатии Садриддин Айнӣ баргузор шуд ки дар он муовини раиси шаҳри Душанбе, роҳбарияти зерсохторҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва дигар фаъолони гурӯҳи корӣ иштирок намуданд. дар рафти ҷаласа сардори раёсати тандурустии шаҳри Душанбе бори дигар риояи қоидаҳои беҳдоштиро ба гурӯҳи корӣ ёдовар шуда аз таблиғгарон даъват ба амал овард ки ҳангоми суҳбат бо сокинон роҳҳои пешгириро дуруст фаҳмонанд. дар вай микроавтобус 20 одам мисол як микроавтобусе ки ҳамагӣ 10-12 одам бояд кирай кунад, зогир намояд, ё 15 одам 17-18 зиёдтар одам зогир аст, қисманш бенихоб аст. ана ин хатар дорад, чунки яке аз роҳҳои асосии интиқоли ин беморӣ ин ба воситаи ҳавои қатраги аст ва баъзан ин олимо испот карданд. ин таҷриба шуд ки ин ҳатм ба воситаи тамошӣ, яъне ки даст дигар ба ин восита мегузарад. агарчи дар кишвари мо шумораи гирифторшудагон ба ин беморӣ коҳиш ёфта шумораи нафароне ки шифо меёбанд рӯ ба афзоиш аст, вале ин маънои онро надорад ки шаҳрвандон тавсияҳои мутахассисони соҳаи тандурустиро ҷиҳати риояи гигиенаи шахсӣ ва қоидаҳои беҳдоштии умумӣ фаромӯш карда ба фориғболӣ роҳ диҳанд, зеро тибқи таҳлилҳои коршиносон ҳеҷ кишваре то ҳол ба пуррагӣ маҳв кардани COVID-19 комёб нашуда, хатари паҳншавии он бо роҳҳои гуногун ҳамоно боқӣ мемонад ки хатарнок баҳогузорӣ мешавад. ҳангоми бурдани корҳои тарғиботӣ дар назди маркази савдои Саодат мушоҳида карда шуд ки сокинон бениқоб гашту гузор намуда истоданд ки ин хилофи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ҳангоми ҷараён доштани бемориҳои сироятӣ дониста мешавад. дар ин шом аз ҷониби гурӯҳи корӣ ба ин нафарон ниқобҳо тақсим карда шуда, бори дигар қоидаҳои ҳатмии гигиенӣ ба онҳо фаҳмонида шуд. чунин ҳолат дар дохили маркази савдои Саодат низ ба чашм расид ки харидорон бе риояи фосилаи иҷтимоӣ ва бениқоб дохили мағоза мегарданд. дар ин замина фурӯшандагон низ беаҳамият буда ба харидорон ва дигар нафароне ки бениқоб вориди мағоза мешаванд таъкид наменамоянд ки ниқобҳои худро банданд. инчунин гурӯҳи корӣ аз фаъолияти дуконҳои дузандагӣ ки дар маркази савдои Саодат ҷойгир мебошад боздид намуданд. мутаассифона дузандагон бе истифода аз ниқоб ва бе риояи фосилаи иҷтимоӣ ба кор машғул буданд ки ин ғайри ҳолати санитарӣ мебошад. аз ҷониби гурӯҳи корӣ ба ин нафарон тавсияҳо дода шуд. дар вақти шабона низ гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Шомансур фаъолияти худро дар хиёбони марказии шаҳр хиёбони Рӯдакӣ ба роҳ монда бо сокиноне ки бениқоб сайру гашт менамуданд суҳбатҳои инфиродӣ анҷом доданд. агарчи борҳо тариқи васоити ахбори омма таъкид карда мешавад ки дар маконҳои серодам ва ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб гашту гузор кардан манъ аст, аммо аз чӣ бошад ки сокинон беаҳамият буда аз ниқобҳо истифода наменамоянд. гурӯҳи корӣ бо онҳо суҳбат анҷом дода ниқобҳои муҳофизатӣ низ супорида шуд. мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади таъмини иҷрои қарорҳои ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба мубориза ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 дар пойтахт тадбирҳои зидди эпидемикиро ҷиҳати пешгирии интиқол ва паҳншавии сирояти нави коронавирус вусъат дода дар ҳудуди шаҳри Душанбе мунтазам корҳои фаҳмондадиҳиро миёни аҳолӣ амалӣ намуда истодааст. аз ҷониби раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе дар доираи фаъолияти гурӯҳи корӣ оид ба фаҳмонидани риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва истифода аз ниқоб дар маконҳои серодам дар маҳаллаҳои Шодӣ ва Улуғбеки ноҳияи Шомансур бо сокинон, занону бонувон мулоқот анҷом доданд. дар мулоқот зикр шуд ки занон дар баробари он ки дар сохторҳои гуногуни давлатӣ кору фаъолият менамоянд, дар тарбияи фарзанд низ нақши асосиро доро мебошанд. аз инро ба фарзандон ва ҳайати оилаи худ истифодаи ҳатмии ниқобро таъкид намоянд ва фосилаи иҷтимоиро риоя намоянд. дар воқеъ занону бонувон имрӯзҳо дар баробари дигар қишри ҷомеа фаъолияти густурда дошта дар пешбурди вазифаҳои хизматӣ саҳми босазо доранд ва дар ин замина занону бонувон ки модарони хонадон мебошанд ҳолати санитариро риоя намоянд ва ба аъзои оилаи худ қоидаҳои беҳдоштиро доимо таъкид созанд. ҳамчунин аз ҷониби раёсати кор бо занон ва оила ба иштирокчиён буклетҳо ва дигар маводҳои иттилоотӣ оид ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси COVID-19 супорида шуд.